инак аз соҳиб истиқлол гардидани тоҷикистон 28 сол сипарӣ шуд. ҳамагон медонем ки солҳои аввали ин марҳилаи таърихӣ бо чӣ мушкилоту маҳрумиятҳое ба мо муяссар шуд. новобаста ба ҳамаи ин маҳрумиятҳо ҳукумати тоҷикистон стратегияи мушаххасеро таҳия ва собитқадамона онро пайгирӣ намуд ки ҳадафи ниҳоияш фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ ба ҳар сокини мамлакат мебошад. ахиран дар паёми солонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саноатикунонӣ бо суръат ҳадафи чоруми миллӣ эълон карда шуд. савол ба миён меояд ки чаро маҳз пас аз 28 соли соҳиби истиқлолӣ саноатикунонӣ дар Тоҷикистон ҳадафи чорум эълон гардид. барномаи тавазунро мо ба ҳамин мавзӯъ бахшидаем ва агар ба шумо ҳам ин мавзӯъ ҷолиб аст, пас моро ҳамроҳӣ кунед. маълум ки дар замони иттиҳоди шӯравӣ соҳаи саноат дар Тоҷикистон мавҷуд буд ва то андозае рушди бемайлон низ дошт. вале дар солҳои 90-ум бар асари бардхӯрдҳои сиёсӣ базаи саноатии кишвар қариб ба пуррагӣ аз миён рафт. дар ин марҳила пайдо кардани нон ба вазифаи рақами якуми давлат табдил ёфт. дар чунин ҳолат дар бораи рушди саноат орзу кардан ҳам номумкин буд. соли 2003 стратегияи миллии паст кардани сатҳи камбизоатӣ қабул карда шуд ва дар 3 марҳилаи он сатҳи камбизоатии мардум аз 83% соли 1999 дар соли 2015 ба 32% расонда шуд. дар ҳамин давра аллакай заминаҳои мусоид барои таҳия ва қабули стратегияҳои нав пайдо шуданд. дар маҷмӯъ 3 ҳадафи қаблӣ баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ, таъмини амнияти ғизоӣ ва ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ аз нахустин солҳои мустақилият дар зеҳни давлатмардони тоҷик чарх мезад ва танҳо дар солҳои 2007 имкон фароҳам омад ки ин ҳадафҳо бо ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ амалан пайгирӣ шаванд. ва инак дар фурсати барои таърих кӯтоҳ қисми аъзами ин хостаҳо татбиқ шуданд. имрӯз Тоҷикистон аз лиҳози коммуникатсионӣ ба як қаламрави воҳид табдил ёфтааст. ба системаи ягонаи энергетикии мамлакат ҳамасола миллионҳо киловаттсоат нерӯи барқи иловагӣ ворид мешавад. таъминоти аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ ҳам хеле ва хеле беҳтар шудааст. яъне ҳадафи чорум як нав бардошт аз татбиқи марҳилаҳои аввали 3 ҳадафи пешина аст. мо роҳ сохтем, яъне инфраструктураи нақлиётӣ имрӯзҳо мавҷуд аст. маблағҳои ҳангуфт тариқи ҷалби сармоягузориҳои ташкилотҳои хориҷӣ, тариқи маблағгузории ҳиссаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо роҳи оҳан сохтем, роҳҳои автомобилгард сохтем ки мутобиқи арзёбии коршиносон дар гӯем ки қисмати Осиёи марказӣ ва собиқ иттиҳодияи давлатҳои муштарикормунофеъ яке аз пешрафтатаринҳост. лекин ин роҳҳо бояд на танҳо барои роҳ буданашон, яъне як ҳаракат бошад, балки ҳамчун як узви инфрасохтори бозорӣ, як ҷузъи инфрасохтори бозорӣ, онҳо бояд боздеҳи иқтисодӣ дошта бошанд. боздеҳи иқтисодӣ бидуни таъсиси корхонаҳои саноатӣ, бидуни фарз кардем рушди индустрияи туризм, яъне саноаи туризм, меҳмондорӣ, саёҳат имкон надорад. ба ҳамин хотир аллакай саноатикунонӣ гӯем ки аллакай ҳосила аз ба кишвари транзитӣ табдил додани фарз кардем Тоҷикистон аст. як ҷузъан. қисмати дуввум амнияти энергетикӣ бо ба кор андохтани иқтидорҳои навини энергетикӣ зарурат пайдо мешавад ки
дар ҳолати набудани харидор дар бозори беруна мо бояд ин иқтидорро дар дохил истифода барем, самаранок истифода барем. яъне он тавре ки то ин дам мо дар фасли гармо иқтидорҳои тавлидотии худро самаранок истифода намебурдем ва об гӯем ки бидуни самараи иқтисодӣ аз гӯем ки маҷро мерафт, савол пайдо мешавад ки яъне он соҳаи металлгудозӣ, маъдангудозӣ, соҳае ки энергияғунҷоиши хеле бузург доранд, бояд дар Тоҷикистон рушд ёбад. яъне аллакай худи амнияти энергетикӣ ва расидан ба истиқлолияти энергетикӣ тақозо мекунад ки харидор бояд дошта бошад ва ин энергия самаранок дар ҳолате гӯем ки хуб лоиҳаи каса ҳазор ҳаст, лоиҳаи дар бозори ягонаи Осиёи марказӣ фурӯхтани нерӯи барқ ҳаст, лекин дар баробари ҳамин бояд фаромӯш накард ки мо бояд иқтидорҳои истеҳсолии тавлидотии дохилии худро низ бояд тақвият диҳем. ва сеюм он чизе ки ман гуфтам амнияти озуқаворӣ, яъне дастрасӣ ба ғизои хушсифат. шумо тасаввур кунед ки мо давоми ин солҳо чӣ қадар боғдорӣ рушд кард дар Тоҷикистон. имрӯзҳо фарз кардем идҳои гуногун таҷлил карда мешавад. иди меҳргон, иди наврӯз, идҳое ки иртибот дорад ба ин ё он маҳсулоти кишоварзӣ. вале маҳсулоти кишоварзӣ як хусусияте дорад ки фарз кардем қобилияти дер нигоҳ доштани таъму сифати худро надорад. ба ҳамин хотир коркарди саноатии ин чиз барои Тоҷикистон низ зарур аст. яъне аллакай ин иртибот дорад бо коркарди маҳсулоти хоми, яъне ашёи хоми кишоварзӣ. ин чиз ҳам саноати кунониро тақозо мекунад. акнун фурсати он фаро расида ки бояд соҳаи саноат аз авлавиятҳои иқтисоди миллӣ бошад, зеро дар шароити ҷаҳонишавӣ берушди саноат дар иқтисодиёти ҷаҳонӣ ҷойи пой ёфтан хеле мушкил хоҳад буд. коршиносон мегӯянд саноати кунонӣ бо суръат давоми мантиқии ҳамон се ҳадафест ки қаблан эълон шуда буд. яъне татбиқи муваффақонаи се ҳадафи пешина имкон фароҳам овард ки иқтисодиёти мамлакат ба марҳилаи нави рушд ворид шавад. дар ин марҳила акнун на танҳо талаботи дохилӣ бо маҳсулоти саноатии истеҳсоли худӣ таъмин бояд шавад, балки дар бозорҳои бузурги ҷаҳониву минтақавӣ модели Тоҷикистон бояд харидор пайдо кунад. аҳамияти аввалини саноати кунонӣ ин пеш аз ҳама таъсис додани корхонаҳои саноатӣ, ҷорӣ намудани технологияи нав, истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ ва ба ҳамин восита баланд бардоштани ҳиссаи соҳаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ва ё иқтисодиёти кишвар мебошад. саноати кунонӣ имконият медиҳад ки ҳамватанони мо бо ҷойҳои нави корӣ таъмин гарданд, ашёи хоми ватанӣ дар дохил коркард шавад, хуб бозорҳои истеъмолӣ бо маҳсулоти ватанӣ фаровон гардад ва мӯътадилии нарху наво дар бозорҳо таъмин карда шавад. дар натиҷаи саноати кунонӣ буҷетҳои оилавӣ, шаҳру ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ ғанӣ гардида ҳаҷми содироти молҳои ватанӣ ба хориҷи кишвар ва дар навбати худ воридоти асъори хориҷӣ ба иқтисодиёти ҷумҳурӣ афзоиш меёбад. аз ҳисоби ин даромадҳо як қатор масъалаҳои иҷтимоии давлат ба монанди баланд намудани нафақа, музди меҳнат барои кормандони буҷетӣ, стипендияҳо, инчунин сохтмону азнавсозии инфраструктураи иҷтимоӣ, нақлиётӣ ва энергетикӣ ҳаллу фасл карда мешаванд. умуман дар маҷмӯъ саноати кунонӣ барои бо маротиб баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум мусоидат менамояд. тавре медонем аз оғози татбиқи ҳадафи чорум, яъне саноати кунонӣ бо суръат инак 1 сол сипарӣ мешавад. пас аз эълони ҳадафи чорум ки дар паёми солонаи пешвои миллат
моҳи декабри соли 2018 садо дод, дар мамлакат корҳои муҳиме ба анҷом расонида шуданд ва ин раванд дастовардҳои саноатии моро дар соли равон хеле беҳтар намуд. маълумотҳои оморӣ ҳам аз афзоиш ёфтани ҳиссаи саноат дар иқтисоди миллӣ шаҳодат медиҳад. дар шаҳри душанбе маркази саноатӣ бо ба нақшагирии таъсиси як қатор корхонаҳои саноатӣ таъсис дода шуд ки якчанд тои ин корхонаҳо бо иштироки асосзори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Tojikiston муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ифтитоҳ гардиданд. хуб бо қарори ҳукумати ҷумҳурӣ ва тасдиқи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии кишвар дар шаҳри Кӯлоб минтақаи озоди иқтисодии Кӯлоб таъсис ёфт ки дар он ташкил намудани якчанд корхонаҳои саноатӣ ба нақша гирифта шуданд. дар 8 моҳи соли равон дар ҷумҳурӣ 164 корхонаҳову коргоҳҳои саноатӣ мавриди истифода қарор доданд ки дар онҳо беш аз 2100 нафар ҳамватанони мо бо ҷойҳои кор таъмин гардиданд. дар 8 моҳи соли равон корхонаҳои саноатӣ ба маблағи тахминан 16,3 миллиард сомонӣ молу маҳсулоти ватанӣ истеҳсол намуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 13,3% зиёд мебошад. ҷиҳати сифатан хуб ва дар сатҳи олӣ татбиқ намудани саноати кунонӣ бо суръат дар лоиҳаи стратегияи мазкур самтҳои афзалиятноке интихоб шуданд ки роҳи саноати тоҷикро ба бозорҳои минтақаву ҷаҳон мекашанд. барои пайдо кардани ҷойи пой дар бозорҳои ҷаҳонӣ маҳсулот бояд хеле босифат бошад ва намои зебо ҳам дошта бошад. ҷиҳати татбиқи ҳамин мақсад иқтисоддонҳои тоҷик самтҳоеро интихоб карданд ки амалӣ намудани онҳо имконпазир аст. дар натиҷаи таҳлили омӯзиши ҳаматарафа як қатор самтҳои афзалиятнок барои ноил гардан ба ҳадафи саноатикунонии кишвар муайян гардиданд. бунёди асосҳои институтсионалӣ барои рушди зерсоҳаҳои саноат. ин чӣ маъно дорад? асосҳои институтсионалӣ ду паҳлӯи муҳимро дар бар мегирад. ҳам тақвият додани заминаҳои меъёрии ҳуқуқии соҳа ва ҳам беҳтар намудани фаъолияти сохторҳои марбутаи анамин соҳаи саноат ва дигар соҳаҳое ки алоқамандӣ доранд ба саноатикунонии кишвар. дуюм ин баланд бардоштани рақобатнокӣ ва диверсификатсияи саноат. рақобатнокӣ барои мо зарур аст, чунки мо моли бояд истеҳсол намоем ки аз ҷиҳати сифат
беҳтар бошанд, вазъияти нарх арзонтар бошанд, ки дар рақобат бо молҳои шабеҳи кишварҳои хориҷӣ дар бозорҳои хориҷӣ рақобат карда тавонанд. Ва диверсификатсияи саноат ҳамин маъноро дорад, ки мо бояд ба истеҳсоли номгӯи маҳдуди молҳои саноатӣ фақат гӯем ки маҳдуд нашавем. Мо як номгӯи васеъи ва гуногуни молҳои рақобатпазири саноатиро истеҳсол намоем. сеюм, ин бо маротиб афзоиш додани занҷираи арзиши иловашуда и молҳои саноатӣ ва рушди кластерҳо. ин чӣ маъно дорад? барои мисол, дар давоми солҳои 2015-2018 ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ бо ифодаи номиналӣ, яъне бо бигӯем ки аз рӯи нархҳои ҳамон амалкунанда ё ҷорӣ аз 12,3 миллиард сомонӣ то 23,8 миллиард сомонӣ, ё ки қариб 2 баробар зиёд шуд. лекин новбасто ба ин ҳиссаи соҳаи саноат дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар ҳамин давра аз 15,2% то 17,3% ё ҳамагӣ 2,1 банди фоизӣ зиёд шид. чорум самти афзалинок ин боз ҳам беҳтар намудани шароити мусоид барои ҷалби сармоя ва технологияи муосир, ки омили муҳим барои саноатикунонӣ мебошад. ва панҷум, ки тавре қисман пештарам баён кардем, ин тақвият додани иқтидорҳои содиротӣ ва воридотивазкунии интихобӣ мебошад. яке аз масъалаҳои ҷиддӣ дар роҳи тӯлонии татбиқи ҳадафи чорум тақвият додани қобилият ё иқтидори саноатии минтақаҳо ба шумор меравад. бояд зикр намоем, ки токунун дар ҳошияи барномаҳои давлатии марбут ба рушди минтақаҳо дар аксари шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳадди аққал 5 ё 10 корхонаи саноатӣ бунёд шуданд, ки токунун фаъолияти бонизом доранд. агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон рушди саноат дар минтақаҳои мамлакатро чунин тақсимбандӣ ё муайян намудааст. дар масъалаи саноатикунонӣ бо суръат коршиносон нишондиҳандаҳои рушди ин бахшро дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе намунаи олӣ медонанд. махсусан дар тӯли 3 соли охир мавриди истифода қарор гирифтани даҳҳо корхонаҳои саноатӣ, ки аксаран маҳсулоти воридотивазкунанда истеҳсол мекунанд, ба нерӯи саноатии пойтахт иқтидори нав зам кардааст. ҳамчунин нақшаҳо дар мавриди бо дастовардҳои бузурги саноатӣ истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Душанбе умедҳоро ҷиҳати ба маркази маъмурию саноатӣ табдил додани пойтахт боз ҳам устувор мегардонад. баъди паёми навбатии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳти роҳбарии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ қарори дахилдор доираи нақша чорабиниҳо оиди саноаткунонии пойтахт қабул гардидааст. дар ин замина мақомот ва маркази дастгирӣ ва рушди соҳибкории шаҳри Душанбе дар минтақаҳое ки мана яке аз он минтақаи айни Зебунисо минтақаи саноатӣ мебошад, ки солҳои зиёд бекор буд. дар он ҷо қитъаҳои замин ба бунёдкорон шахсоне ки метавонанд корхонаи саноатӣ бисозанд заминҳо қитъаҳои замин ҷудо гардид ва дар он асос онҳо дар он ҷо бунёди корхонаи саноатиро пеш бурда истоданд, ки 11 корхона айни замон бо маром сохтмон карда истода шудааст. гуфтанӣ ҳастам, ки дутаи ин корхона, яке аз корхонаи ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди ваҳдат ва дигари корхона ки аз ҷониби соҳибкор Мансуров Расул
сехҳои асосии марҳилаи аввал бунёд гаштаанд, шурӯи кор ҳастанд, яъне истеҳсоли маҳсулот доранд. ман гуфтан метавонам ки моҳи сентябри мана соли ҷорӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масоҷ маҳдуд ки бо коркарди маҳсулотҳои пахтагӣ машғул мебошанд, зиёда аз 130,000 ҷуфт наскӣ ва дигар маҳсулотҳои пахтагӣ истеҳсол шудааст, ки дар оянда то 30-солагии иstiqlолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин корхона зиёда аз 1,500 ҷойи корӣ таъсис дода мешавад. ҳамзамон аз рӯи нақшаи худи корхона қариб ки 2 миллион дона ҷуфт яъне истеҳсол дар як моҳ ба роҳ монда мешавад. ҳамзамон қайд менамоем ки он хоҳишмандон соҳибкорони пойтахт ки ҳаррӯза муроҷиат мекунанд доираи бунёди корхонаи саноатӣ аз ҷониби мақомот қитъаҳои замин, минтақаҳои саноатӣ ки вуҷуд доранд ва бекор ҳастанд дида баромада омӯзишҳо қарор доранд. мо кӯшиш мекунем ки ин минтақаҳоро албатта бори дигар такмил диҳем, дар он ҷо он соҳибкорое ки метавонанд бунёди корхонаи саноатӣ кунанд ҷойҳо гиранд ва корхонаи саноатӣ нав бисозанд ва дар оянда ба ғанӣ гардонидани бюҷет ҳамзамон муаррифии миллии саноати шаҳри Душанберо ба дигарон ва ташкили ҷойҳои кории нав албатта мусоидат намоянд. дар асри 21 куллан тамоми паҳлӯҳои ҳаёти инсонро насли нави технология дар худ фурӯ бурдааст. саноат низ истисно нест. коршиносон мегӯянд, ки инқилоби чоруми технологӣ хеле наздик аст ва наздик аст он рӯзе, ки ақли сунъӣ ҷойи инсонро дар истеҳсолот иваз мекунад. агар ҳадафи олӣ ва ниҳоии ин чор стратегия фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ ба сокинони мамлакат бошад, пас чӣ гуна мо метавонем ҳам иқтисодиётро пеш барем ва ҳам мардумро бо шуғли пурмаҳсул, яъне ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин намоем. ин ҳам дар ҳолест, ки технологияи нав он қадар зиёд меҳнати инсонро талаб намекунад. мо медонем ки дар мамлакатҳои тараққикарда онҳо тамоюли дар бисёр мамлакати тараққикарда аз ҷумла дар ҷопон ё ки бисёр давлатҳои аврупоӣ тамоюли пиршавии аҳолӣ яъне баръакси ҳолати мо ҷой дорад ва онҳо бинобар ҳамин сабаб кӯшиш мекунанд ки роботҳоро дар ҷараёни истеҳсолӣ ворид намоянд, бо ҳамин масъалаҳои демографии худро то андозае ҳал кунанд. ва дар мо ин ҳолат нест. дар мо вақте ки мо ҷалби технологияи муосир мегӯем, ин дар ҳеҷ сурат аз байн бурдани яъне омили инсонӣ ё нерӯи инсониро дар назар надорад. баръакс ин маънои онро дорад, ки мо технологияи муосири замонавиро ворид мекунем барои баро мондани фарз кардем коркари пурраи маҳсулоти пахтагиин, аз нахи пахта сар карда то риштабарориву то гӯем ки рангуборкуниву то матобарориву то духтани либоси тайёр дар ҳамаи ҳамин таҷҳизотҳои технологӣ ворид карда мешаванд, ки онҳо бе одам кор намекунанд, бо онҳо ҳатман одам кор мекунад ва айнан ба монанди ҳамин соҳаи насоҷӣ дар дигар соҳаҳо ҳам технологияи ворид карда мешавад, ки бо он технология одам кор мекунад ва ин дар айни замон ҳам технология ворид мешавад ва ҳам бекорон бо ҷои кор таъмин мегарданд. бо пайдо шудани технологияи муосир, яъне мушкили инсон аз меҳнати ҷисмонӣ озод шуда истодааст ва дар баробар ҳамин касбҳои нав, фарз кардем мураббие ки фарз кардем шуморо тарзи ҳаёти солим меомӯзад, пеш чунин гӯем ки касб набуд, ба ҳамин васила касбҳои нав пайдо мешавад. яъне бозори меҳнат ба тариқи гӯем ки худкор ба иваз шудани талаботу тақозо дар бозори меҳнат зуд чӣ мекунад, мутобиқ мешавад. ба ҳамин хотир ман фикр мекунам, ки мо маҳз бояд мушаххас кунем, ки дар кадом соҳо пеш аз ҳама дар ҳақиқат технологияи муосир
از طرف گویم که ربات های خودکار اداره کرده می شوند، در آنها فرض کردیم این گونه تکنولوژی وارد می شود و ساحه‌ای که حد الامکان بیشتر مردم رو با شغل فراگیر می شوند، اون ساحه فرض کردیم به طریق پیشینه باید به طریق عنعنوی باید ترقی کنند. طوری می‌دانیم در دایره سیاست درهای باز حکومت جمهوری تاجیکستان در سالهای صاحب استقلالی برای تطبیق هدفهای خود در برابر استفاده از ظرفیت‌های داخلی همچنین از سرمایه خارجی نیز فراوان استفاده برده است. در شرایط بحران ادامه یابنده مالیوی و وضع نه آنقدر خوب کارشریکان ما، هدف چهارم باید چگونه تطبیق کرده شود؟ و آیا می شود که با نیرو و امکان و ذخیره های داخلی صنعت کنونی مملکت را طبق نقشه عملی سازیم؟ این سوالی بود که از کارشناسان ساحه اقتصادیات پرسان شدیم. با نظر داشتی ما از همون رشد بی سابقه علم و تکنیک ما فکر میکنم که نرخ چنین تکنولوژی خیلی پایین می رود و یعنی سطح طلبات به اینوستیسیون خارجی که طریقی که خرید تجهیزات و تکنولوژی ها به تاجیکستان وارد می شود، نرخ آنها پایین تر می رود. لیکن در برابر همین ما نمیتوانیم گوییم که مبارزه فرض کردیم برای جلب سرمایه گذاری ها در منطقه سست می شود، برای اینکه امروز اکثریت کشورهای منطقه ما خب جمهوری همجوار جمهوری با ما همجوار همه اونها برنامه‌های اصلاحاتی خود را پیش گرفتند و ما نیز باید قفا نمانیم فضای مساعد سرمایه گذاری را برای جلب سرمایه گذاری باید فراهم آوریم. یعنی هر یک سرمایه گذاری که به جمهوری تاجیکستان نیت سرمایه گذاری دارد در همزمان مقایسه میکند که فرض کردیم من برای چی باید به تاجیکستان سرمایه گذاری کنم، چرا در قرقیزستان، چرا در ازبکستان، چرا در قزاقستان، چرا در افغانستان، محض تاجیکستان رو باید انتخاب کند. یعنی ما هنگام جلب سرمایه گذاری باید نقطه های گوییم که اولیترین مساعد را برای سرمایه گذاران پیش بینی کنیم، پیشنهاد کنیم که آنها توانند که انتخاب کرده باشند. به همین خاطر در برابر تغییر یافتن بازار رقابت برای جلب سرمایه گذاری خارجی ما برنامه‌های اصلاحات اقتصادی را برای فراهم آوردن اقلیم مساعد سرمایه گذاری روی کار گیریم. با اعلان هدف چهارم صنعت کنونی با سرعت، تاجیکستان همزمان در عرصه منطقوی و جهانی به رقابت دیگری هم وارد شد. رقابت برای جلب سرمایه خارجی. به خاطر انجام دادن این عمل در کشور یک قطار امتیازها پیش بینی گردیده. اعلان کردن مراتوری به سنجش نمودهای گوناگون فعالیت صاحبکاری تنها امتیازی نیست که علاقه مورد عمل قرار دارد. طوری که همگان میدانیم علاقه پیشوای ملت محض به همین مقصد برای تهیه کدکس نو انداز به حکومت جمهوری تاجیکستان سپارش دادند که در کوتاه‌ترین فرصت کدکس اندازی که جوابگوی طلبات معاصر باشد تهیه و برای کاربری برای تصدیق پیشنهاد کرده شود. امروز گروه‌های کاری کارشناسان در مورد این تهیه کدکس نو انداز که یکی از عنصرهای گویم که فضای سرمایه گذاری هست جمع آمدن و کار برده ایستادن. در برابر همین در قسمتی فرض کردیم سنجش های فعالیت سوبیکت های خواجگی داری امروز ضرورت است که اصلاحات گذرانیده شود. در مورد نظام اجازت نامه دهی، درباره نظام گردش پول در سیاستی گویم که پولی و قرضی امروز نظام تغییرات کلی می‌خواهد. به همین خاطر ما پیش از همه اصلاحات رو باید گذرانیم. در صورت گذراندن اصلاحات من فکر میکنم که اون مبلغ‌هایی که در استراتژی ملی رشد برای رسیدن به هدف چهارم، یعنی عموما هدف عالی، هدف زندگی شایسته مردم جمهوری تاجیکستان و به کشوری اندستریالی اگراری تبدیل دادن آن در سال 2030
мо дар ҳақиқат дастрасӣ пайдо мекунем. боиси ифтихор аст ки паёми навбатии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон ин ҷанбаҳоро дар бар гирифтааст. яъне яке аз ҳадафҳо вобаста ба қабули моратория, манъ намудани тамоми санҷишҳо ба соҳаи саноат. дигар аз он ин тағйири иловаҳо ба кодекси андоз оиди воридоти технологияи замонавӣ, воридоти технологияи истеҳсолӣ ки аз тамоми боҷҳои давлатӣ озод ҳастанд. танҳо доираи талабот бояд давоми 2 сол аз ҷониби хадамоти гумрук назорат шавад ки дар ҳақиқат ин технология ки ворид мешаванд хуб самаранок истифода мешаванд ва баҳри истеҳсолот равона карда шуданд. ҳамзамон гуфта метавонам ки он ашёи хоме ки барои воридот ворид мешавад барои истеҳсолоти ватанӣ онҳо ҳам аз андозҳо озод ҳастанд ва маҳсулоти истеҳсолшудае ки дар дохил аз ҷониби соҳибкорон ба роҳ монда мешавад барои баровардан ҳам ин аз андозҳо ва боҷҳои давлатӣ озод ҳастанд. ин имкониятҳо бори дигар нишон медиҳад ки давлату ҳукумат вобаста ба рушди саноаткунонии кишвар ва саноаткунонӣ ба аграрӣ ин як мусоидат ва иқдоме мебошад ки дар оянда аз ин ҳам бюҷет ҳам шаҳрвандон хуб истифода мебаранд, яъне ки ҷойҳои корӣ нав мешавад. дар ин ҷо гуфта метавонад ки мутахассисои нав дар соҳаҳои гуногуни саноатӣ омӯзиш ки мегузаранд ҷойҳои кори хуб меёбанд ва дар оянда баҳри раврақу ривоҷи Тоҷикистони азиз заминагузор мешавад. ба иловаи ин иқтисоддонҳо андеша доранд ки чанд кори муҳими дигаре ҳам ҳаст ки барои татбиқи муваффақонаи ҳадафи чорум бояд анҷом дода шавад. аз ҷумла мутамарказонидани истеҳсолот, яъне дар мавқеи ба ҳам наздик бунёд кардани корхонаҳои истеҳсоли ашёи хом, коркарди аввалия ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ. ҳамчунин таҳияи барномаҳои нав ва тамдид намудани барномаҳои амалкунандаи мусоидат ба содирот ва маҳсулоти воридот-ивазкунанда ва боз чанд кори дигар. дар сурати ба пуррагӣ татбиқ намудани мақсадҳои дар пеш гузошташуда имкон фароҳам хоҳад омад ки мисли 3 ҳадафи қаблӣ саноати кунонии мамлакат низ бо суръат татбиқ гардад. он гоҳ мо ба ҳадафи олӣ ва ниҳоӣ фароҳам овардани шароити зиндагии арзанда ба ҳар сокини мамлакат боз чанд қадами дигар наздик шавем. воқеан ҳам ҳар мақсад ё ҳадафе ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири беҳдошти рӯзу рӯзгори сокинони мамлакат пеш мегузорад заминаҳои воқеӣ дорад. масалан, ки гуфта метавонист ки дар давоми ҳамагӣ 28 сол Тоҷикистон ба як қаламрави воҳид табдил меёбад. ё ин ки пас аз канда шудани иртибототи энергетикӣ дар Осиёи Марказӣ Тоҷикистон метавонад на танҳо талаботи дохилиро бо барқ таъмин кунад, балки ба кишвари муҳими содиркунандаи барқ дар минтақа табдил ёбад. ҳадафи чорум ҳам ҳамин гуна ба даст хоҳад омад. танҳо зарур аст ки табъи созандагӣ дошта бошем, ватанамонро дӯст дорем ва барои ободиаш беш аз ҳар вақта талош намоем. ин барномаи тавозун буд. хайр, то дидорҳои дигар.